дар маросими ҷанбасти чемпионати Осиёи ғарбӣ оид ба шоҳмот миёни наврасон ва ҷавонон роҳбарияти Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти Федератсияи шоҳмоти Тоҷикистон, намояндагони Федератсияи байналмилалии шоҳмот ва шоҳмоти Осиё иштирок карданд. Дар ин рӯз ғолибону ҷоизадорони чемпионати Осиёи ғарбӣ миёни кӯдакон ва наврасон оид ба шоҳмоти классикӣ ҳам дар ҳайати dastavӣ ва ҳам инфиродӣ муайян шуда қадршиносӣ гардиданд. Нахуст дар 6 сину сол миёни духтарону писарон медалҳо соҳибони аслии худро дарёфтанд. Аз намуди инфиродии шоҳмотбозони Қазоқистон аз ҳама бештар 16 медал, 4 тилло, 3 нуқра ва 9 биринҷӣ ба даст оварданд. Благодарим Шахматную федерацию Таджикистана за такой радушный прием, за отличную организацию чемпионата по Западной Азии среди юниоров и кадетов. Благодарим за радушный прием, теплоту и доброту и за возможность поучаствовать и проявить себя. аз рӯи натиҷаҳои ба дастовардаи намояндагони Федератсияи байналмилалии шоҳмот аз рӯи шоҳмоти классикӣ бо 5 медал, 3 тилло ва 2 нуқра мақоми дуюмро касб карданд. Много положительных впечатлений. Мы даже успели посетить основные достопримечательности в городе, которые были открыты. Пока дети могли, собственно, после турнира прогуляться вместе с нами, в том числе комплекс независимости. На основных площадях были. Много фото сделали, видео. И вместе с собой вводим много-много очень хороших, приятных впечатлений. Спасибо большое за организацию турнира. боиси хушнудист ки шатранҷбози ҷавону умедбахши кишвари мо Ҷалолиддин Илҳомӣ миёни иштирокчиёни то 18 сола сазовори 2 нишони нуқра гардид. Ин шоҳмотбози ҷавон ҷаҳду талош дорад ки дар чемпионатҳои оянда сазовори медали тилло гардад. дар ин мусобиқаи чемпионати Осиёи ғарбӣ оид ба шоҳмот миёни писарони 18 сола сазовори ҷои 2 то медали нуқра гардидам аз намуди классика ва блиц ва дар оянда кӯшиш мекунам ки ин медалҳоро ба тилло табдил гардонам. дар умум шатранҷбозони Тоҷикистон соҳиби 2 медали нуқра дар ҳайати инфиродӣ ва 3 медали биринҷӣ дар ҳайати dastavӣ гардиданд. Ба тартиби муайян маросими бошукӯҳи ҷоизасупорӣ баргузор гардида, кӯли ғолибу ҷоизадорон бо нишон ва ҷоми мусобиқа сарфароз шуданд. ҳамин тавр чемпионати Осиёи ғарбӣ оид ба шоҳмот миёни наврасон ва ҷавонон дар вазъияти тантанавӣ ҷанбаст гардид.